мекунад ва мо хело ҳам хурсандем ки дар баробари лигаҳои муқтадири футболи аврупо ва ҷаҳон дигар бора лигаи олӣ дӯстдорон ва алоқамандони футболи меҳанро шоду масрур мекунад. дарвозабон дар ин вазъият аз маҳорати доштааш аз он ҳам дида болотар чизро нишон дод. эҳсон зарбаи хело ҳам заиф. ҳолам эҳсон бо тӯб аст. эҳсони панҷшанбе зарба ва гол. манучер ҷалилов ки натавонист эҳсони панҷшанбе голи дастаи худро ба самар мерасонад. эҳсони панҷшанбе хело ҳам зиёд кӯшиш кард, зарбаи якумро ҳам ӯ зада буд ва баъдан бубинед чӣ гуна аст доробҷон Эргашев мегузарад. идомаи ҳуҷумро мебинем, аммо паси додаи Виктор то ба ҳамдастааш рафта намерасад. акнун мехоҳад иштибоҳи худро ислоҳ кунад ва аз удаи ин кор ҳам бо сари баланд баромад. Алишер паси ӯ ба ҳамдастааш зарба ва гол. ҳисоб 2-0 мешавад дар дақиқаи 36-уми рақобат ва Шеридин Бобоев бо паси додаи Алишер Ҷалилов ҳисобро 0-2 кард. ки Алишер Ҷалилов бо як ҳаракаташ ишора кард ки гӯё зарба зада нест ва ин албатта ки фиреби муҳофизатгарон буд. ба бозигари рақиб бар мехӯрад, партов ба ҷарима гол ва чӣ гол! Ой гол дӯстони азиз! Оятулло Сафаров! Чӣ гуна гол, чӣ гуна яке аз зеботарин голҳо дар мавсими кунунӣ ва бинандагони арзманд. ёе ки танҳо мехост партовт анҷом бидиҳад ва нохост ту ба дарвозаи Рустам Ятимов ворид гардид. Дигар бора мутаваҷҷеҳ мешавем дӯстони азиз. ва албатта инҷо фикр мекунам шояд голи ногаҳонӣ гуфтанд ё ғайриинтизор ғайричашмдош гуфтанд, нашояд. ба ҳар ҳол санаҳои такрори баъдиро мо интизор мешавем. Истиқлол зарба ва гол дар зудтарин фурсат. футболбозони пойтахти кишварам таносуби ду тӯбро боз барқарор мекунад. гузариши эҳсони панҷшанбе ҳам аз канори чап хело ҳам хуб буд. манучер ҷалилов чун эҳсос кард ки аз паси ӯ дигар футболбози истиқлолист аст ки дар мавқеати беҳтар қарор дорад. мебинем ки дар ҳар як бозуфти тӯб ма аз бозигарони сурхпӯш аввалин шуда қарор мегиранд, яъне ки регартадаст ба осонӣ наметавонад ки ба нимаи майдони рақиб гузарад. зарба ҷониби дарвоза ва голи чаҳорум инавакай торумори рақиб аст ва голи чаҳорумро бозингаре ки дар қисми дуюм ба майдон ворид шуд Воҳид Ораз Саҳидов ба самар мерасонад. аз имконияти навбатии футболбозони Истиқлол хело олӣ истифода бурданд. Табризи Давлатмир аз канор тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ равон кард. инҷо се муҳофизатгар қарор доранд, яке ба умеди дигаре, дуюми ба умеди сеюмин. ба ҳамин тавр касе садгузорӣ намекунанд ва Воҳид Ораз Саҳидов голи чорумин дастаашро ба ҳадаф расонд. ҳуҷуми навбати Истиқлол. Алишер хело ҳам хуб имкон барои Муҳаммадҷон зарба ва гол. намедонем дигар чӣ хел дар ин вазъият хурсандӣ кунем ва шарҳ дем ин ҳолатро вақте ки Истиқлол ҳамагӣ дар фурсати фосилаи 3 дақиқа голи дуюми худро ва дар маҷмӯъ голи панҷумашро дар ин дидор ба самар мерасонад. Соиров нафаро фиреб дод Рустам танҳо аз дохили ҷарима гол зарба ва Рустам Соиров низ муаллифи гол мегардад. ин хати муҳофизаи регартадаст ва мисоли як шаҳри бедарвоза аст ки ба осонӣ як нафар тавонист ки 4-5 нафарро бо як дриблинг бидуни усул фиреб дода зарбаи худро иҷро кунад ва ҳисобро 1-6 намояд. метавон гуфт сет бо ҳамин ҳисоб агар ҷамъбаст ҳам шавад пас ҳеҷ кас дигар ба он қобил ҳам нест.